Ассалому алайкум, мардуми шариф Тоҷикистон, умедворам, хуб ҳастед. Иқболи даюс ва ғуломи таюбкаи Израил, чӣ бизӣ кардам? Вақте ки мебурам, мегӯм: «Стоп геноцид дар Ғаза, стоп геноцид дар Ғаза». Магар ин бизӣ аст? Шумо ба ном мухолифи тоҷик ин гапро гуфта наметавонед, барое ки шумо даюсо ғуломи асри 21 ҳастед. Иқболи даюс, бо диққат гӯш кун. Як соли зиндонӣ будуни айб, қиссаи доктор Хусам Абу Сафия, директори беморхонаи Камол Адвон дар Ғаза. Ин докторро ҳукми қатл интизор аст, барое ки мардуми Фаластинро ёрдам мекард. Бе свет, бе наркоз оператсия мегузаронд. Имрӯз вазири террористии амнияти миллии Израил Итамар Бин Гвир гуфт, ки барои ин доктор ҳукми қатл интизор аст. Ин гапҳоро шумо гуфта наметонед. Айсоқ Фаи гуфта метавонад, барое ки ғулом нест ранги шумо. Демократия ғулом кӣ буда ба ном мухолифи тоҷик? Иқболи даюс, мефаҳмам, алам дорӣ. Кӣ будӣ, даюс? Чӣ шидӣ? Миллионҳо мегузашт. Иқболи даюс, гуфта будам, боз такрор мекунам: а 120 000 зиёд именно ти даюси гурӯҳи бисёри мошенникода пул рӯй кардиянд мардуми муҳоҷир. Ай 21 000 зиёд фақат вилояти Хатлон бад иҷо шиданд. А имрӯз ти Иқболи даюс буромада гуфтаесте, ки ӯ соҳибкора тӯҳмат кесанд, мада ягон пул рӯй кардагӣ нестанд. Иқбол, бисёр соҳибкоро пишти панҷара мераванд. Ман ваъда додагиям: кадом шакале ки шумо да ба ном мухолифи тоҷик 1 рубл рӯй кардагӣ, пушти панҷара ҷӯшай. Магар ин бизӣ аст? Не, ин мардӣ аст, ин ватандӯстӣ аст. Зидди чумошнико бороться бурдан. Мара Аюби Тоҷикзода мегӯянд. Ба фикрам, ҳама шумо ба ном мухолиф тоҷик фаҳмидем. Як ҷон ташаккур, ҳамватанони азиз.